хониши сафари панҷуми саргузашти Ҳотами Той. Ҳотам баъд аз чанд муддат ба шаҳре расида, аз мардумони он оиди кӯҳи Нидо пурсид. Онҳо гуфтанд, ки моён бо ин ном кӯҳ нашунидаем. Ҳотам боз ба роҳи худ равона шуд. муддати чанд вақт аз шаҳрҳову вилоятҳо рафта мепурсид. ҳама мегуфтанд, ки моён бо ин ном кӯҳ нашунидаем. Алқисса баъд аз 1 моҳ дар шаҳре расида дид, ки тамомии мардумони он шаҳр дар як ҷо ҷамъ шуда, дар замон аз онҳо пурсид: эй ёрон, боиси ҷамъ шудани шумоён дар чист? Онҳо гуфтанд: эй ҷавон, боиси ҷамъ шудан ин ки яке аз моён мурд. расми мо ин аст, ки хоҳ бой бошад ва хоҳ фақир, аз мо мирад дар як ҷо ҷамъ шуда, чандин қисм таом пухта дар суфра мегузорем ва мурдаро дар миёна гирифта менишинем, то он вақте ки мусофире ояд. баъд аз он ҳамаи таомҳоро бо ҳамроҳии он мусофир танаввул менамоем. баъдан мурдаро дафн мекунем. алҳол ба толеи моён ту омадӣ ва ба шарофати ту мурдаро дафн хоҳем кард. Ҳотам гуфт: эй мардумон, агар мусофире наояд, чӣ хоҳед кард? Онҳо гуфтанд: албатта он замон мурдаро дафн хоҳем кард ва барои кафорати он занон ва мардон 6 моҳ рӯза хоҳем гирифт. баъд тавбаву истиғфор карда, таомҳои гуногуне муҳайё карда, ба мардумони ин шаҳр хоҳем хуронид ва ба сари қабри он мурда рафта, зар ба мискинону фақирон медиҳем. Ҳотам тааҷҷуб мекард. Алқисса он мурдаро дар миёнаи хона ниҳода, ҳама ба даври ӯ нишастанд ва қадамҳои он мурдаро ба чашмҳои хеш мемолиданд. баъд аз соате ҳамаи он таомҳоро дар миёна гирифта, муқайд ба хӯрдан шуданд ва Ҳотамро низ таклиф ба хӯрдани он таомҳо карданд. ҳотам ҳам бо ҳамроҳии эшон ба хӯрдани таом майл кард. баъд аз фароғи таом ҳамаи онҳо либосҳои ҳарир ва тоза пӯшиданд ва он мурдаро бо сад эъзоз бурда дафн карда, ба ҷониби шаҳр гаштанд ва гуфтанд: эй ҷавони мусофир, бояд ки чанд рӯзе дар ин шаҳр бимонӣ. Ҳотам гуфт: некӯ бошад. дарҳол ҷое ороставу музайян барои Ҳотам тайёр карданд. Ҳотамро дар он ҷо гузоштанд. баъд аз соате 2 зани соҳибҷамолро оварда дар пеши Ҳотам гузоштанд ва гуфтанд: эй ҷавон, ин ҳам расми моён аст. Ҳотам бо худ мегуфт: ин мардум аҷаб расме ва қоидае доштаанд. чун дар ин муқаддима муддати 7 рӯз гузашт, занон ба сардори худ хабар расониданд, ки ин ҷавон бисёр некбахт будааст, ки ҳаргиз дар ин муддати 7 шабонарӯз ба ҷониби моён майл накард ва аз завқ ба хотири худ ҳеҷ наёвард. ин рафтори Ҳотамро ба гӯши шоҳ расониданд. дарҳол шоҳ Ҳотамро дар назди худ хонд ва дар болои маснади шоҳӣ бинишонду гуфт: ё бузургвор, чӣ мешавад, ки ҳамеша дар ин шаҳр бошӣ? духтаре дорам дар паси парда, онро ба канизӣ қабул фармо. Ҳотам гуфт: эй шоҳ, раво надорам, ки касе ба меҳнати ман шарик шавад, чаро ки банда ба талаби кӯҳи Нидо баромадаам. қариб 7 моҳ аст, ки ба талаби кӯҳи мазкур роҳ мепоям. ҳеҷ касе нест, ки аз нишони он кӯҳ ба ман хабар гӯяд. агар шуморо хабаре аз он кӯҳ бошад, маро огоҳ гардонед, гӯё ки дар ин боб бо ман мувофиқат карда бошед. шоҳ марди кӯҳансоле буд. аз бузургони худ шунидагӣ дошт. дар замон гуфт: эй азиз, кӯҳи Нидо кӯҳи азимест. ҷануби он тилисмот дорад, ки дар он ҷо
шаҳре ба тилисмот обод аст ва дар он шаҳр ҳаргиз касе мурдани касеро надидааст ва дар он ҷо қабре ҳам нест. Шунидаи ман ин буд, ки бо ту баён намудам, ва дар роҳи он балову офати бисёре аст. Чӣ гуна дар он ҷо бирасӣ? Ҳотам гуфт: эй шоҳ, он зоте, ки маро дар ин ҷо овардааст, дар он ҷо низ хоҳад расонид. Шоҳ гуфт: касеро ки ҳиммату эътиқод чунин бошад, ба ҳар ҷо қасд кунад, хоҳад расид. Шоҳ фармуд: мулозимон зари бисёре оварда дар назди Ҳотам гузоштанд. ӯ мувофиқи харҷи роҳ аз он зарҳо гирифта, боқии онро ба фақирон эҳсон кард. Ҳотам бо мардумони шаҳр видо карда равона шуд. баъд аз муддати мадиде ба ҷое расида дид, ки шаҳри азиме ва дар атрофи он шаҳр ҳеҷ қабре нест. Ҳотам ба худ гуфт: ин шаҳр ҳамон шаҳре аст, ки шоҳ гуфта буд, ва шодикунон дар он шаҳр дохил шуд. Мардумон пурсиданд: эй ҷавони мусофир, аз кадом ошёни баланд парвоз карда омадӣ ва ба куҷо меравӣ? Ҳотам гуфт: аз шаҳри Ҳуснобод ва ба талаби кӯҳи Нидо меравам. Мардумон гуфтанд: натавонӣ ба он кӯҳ рафтан, ҳазорон ҳазор балову офат дар роҳ аст. Ҳотам гуфт: худо карим аст, бандаро ба мақсуд хоҳад расонид. Он мардумон гуфтанд: имшаб дар ин ҷо ором гир, фарду ихтиёр мард турост. Ҳотам ҳамон шаб дар он ҷо ором гирифт. қазоро ҳамон шаб аз мардумони он шаҳр яке бемор буд. қабилаи ӯ омада он беморро забҳ карданд. баъд аз забҳ гӯшти ӯро тақсим карда, ба қадри расами худҳо гирифта бурданд. касе ки Ҳотам дар хонаи ӯ буд, ӯ низ аз гӯшти он мурда оварда дар хонаи худ пухт. баъд аз соате як табақ пур аз он гӯшт оварда дар назди Ҳотам гузошт ва гуфт: эй меҳмони ҳумоюнқадам, ба толеи ту гӯшти лазизе ба даст омада, ки гӯё ки инчунин гӯшти хуб дар тамоми умри худ нахӯрда бошӣ, чаро ки бармоён дар солеву моҳе муяссар мешавад. Ҳотам гуфт: ин чӣ гӯшт аст, ки ин ҳама таъриф мекунӣ? Он мард гуфт: ин гӯшти одамист. Ҳотам ҳайрон шуда ба худ гуфт: ин мардумон одамхӯр буданд. Ва боз пурсид: эй азиз, ин чӣ расм аст, ки дар ин шаҳр гӯшти одамиро мехӯранд? Он мард ҷавоб дод: эй мусофир, тавба карда истиғфор намо. Моён одамихор нестем, ки мусофиреро кушта гӯшти ӯро бихӯрем. Ҳотам гуфт: худ гуфтӣ, ки ин гӯшт гӯшти одамист. Он шахс ҷавоб дод: эй ҷавон, ҳар гоҳ ки аз қиблаи моён касе бемор шавад, ӯро забҳ карда, гӯшти ӯро тақсим карда мехӯрем. ҳамин тариқа дар шаҳри мо ин расм аст. Ҳотам гуфт: лаънати худо бар шумоён ва расми шумо бод, ки бемореро ба дасти худҳо кушта, гӯшти ӯро мехӯред. ҳазорон ҳазор одамиро бо ноҳақ кушта, асири лашкари аҷал кардаед. рӯи шумояро дидан дуруст нест. дарҳол аз ҷои худ бархост ва дар роҳ даромада равона шуд. ҳамаи шаб роҳ рафта, аз ҳадди он шаҳр баромад ва дар он ҳин гуруснагӣ ғолиб омада, ҷонвареро ба тир сайд карда, гӯшти онро пухта танаввул намуд ва дар он ҷо бинишаст. ногоҳ дид, ки аз параи биёбон шери гуруснае пайдо шуда омад. дарҳол порае аз он гӯшт дар пеши он шер андохт ва он шер он гӯштро хӯрда ба ҷониби беша ба дар рафт. ҳотам низ аз он ҷо гузашта равона шуд. гоҳе аз ҷангал мева мехӯрд, гоҳе ҷонвареро сайд карда, аз гӯшти он кабоб намуда танаввул менамуд.
рӯзе ташнагӣ ғолиб омад. Барои об хӯрдан ба ҳар тараф давида, аз дур дарахтеро дида расид. Дар зери он назар кард, ки дар он ҷо ҳам об набудааст. аз камоли ташнагӣ дар он мақом бинишаст. баъд аз соате уқобе аз ҷониби ҳаво парвоз карда омада дуртар бинишаст. миқдоре чанд қадам ба пастӣ фуруд омада ғоиб шуд. баъд аз замоне аз он пастӣ ба баландӣ баромада худро афшурда буд, ки аз болу пари он уқоб қатраҳои об чакидан гирифт. дарҳол Ҳотам ба ҷониби пастӣ рафта дид, ки толобест пур аз оби соф. аз он об ба рағбати тамом хӯрда ва равона шуд. баъд аз чанд рӯз боз ба ҷое расида дид, ки мардумон ҷамъ шуда оташ афрӯхта истодаанд. Ҳотам ба худ гуфт: инҳо таом мепухта бошанд. наздик расида дид, ки тамомии он мардумон ришу бурути худҳоро тарошида баъзе гирья мекунанд ва баъзе гирдогирди он оташ мегарданд. ҳотам пурсид: эй мардумон, ин кадом мулк аст ва шумоён чӣ мардумед? онҳо гуфтанд: эй ҷавони мусофир, ин мулкро Ҳиндустон мегӯянд ва моён аз қавми ҳиндуем, ки мурдаҳои худҳоро месӯзонем. алҳол шахсе мурда аст. ӯро бо ҳамроҳии занонаш дар ин ҷо хоҳем сӯзонид. ҳотам донист, ки инҳо бутпарастанд, бо худ гуфт, ки зудтар аз ин ҷо рафтан беҳтар аст. равона шуд. баъд аз чанд рӯз наздики деҳае расида об талабид. дар замон шахсе дар хонаи худ рафта дар як зарф дуғ ва дар як зарф ширу шакар оварда дар пеши Ҳотам гузошт. ҳотам он дуғро нӯшида дар он ҷо ором гирифт. баъд аз замоне хост, ки ширро нӯшад. он кас гуфт: эй ҷавон, биринҷи пухтаи тайёр дар хона дорам. бифармой онро дар пеши ту биёрам. ҳотам гуфт: некӯ бошад. дар замон он мард рафта биринҷи пухта ва ширу шакар баровард. ҳотам аз он таомҳо тановул намуда масрур гашт. он мард пурсид: эй ҷавон, агар ду-се рӯз дар ин ҷо бошӣ, хизматат хоҳам кард. ҳотам гуфт: аз ризои ту дар ҳамин аст. агар ризои ту дар ҳамин аст, чанд рӯз дар ин ҷо хоҳам истод. он мард аз ин гуфтаи Ҳотам бисёр хушвақт шуда, дарҳол ҷомаи хоб оварда дар зери қадами Ҳотам андохт ва гуфт: эй ҷавон, муддатест, ки машаққатҳое кашида дар ин ҷо омадаӣ. ба хотирҷамъии тамом фароғат бифармо. баъд чандин қисм таоми лазиз оварда дар назди Ҳотам гузошт. ҳар замон Ҳотам аз он таомҳо тановулкунон мегуфт: Ҳиндустон гулистоне будааст. баъд аз фароғи таом Ҳотам ба он мард гуфт: дар ин мулки шумо аҷаб расме будааст, ки зани зиндаро бо шавҳари мурда месӯзонанд. он мард гуфт: эй ҷавон, дар миёни зану шӯй муҳаббати бисёр аст. нисбати мобайни зану шӯйро ташбеҳ ба нисбати мобайни маъшуқу ошиқ кардаанд. агар яке бимираду дигаре зинда монад, худро дар оташ меандозад. агар дар ин шаҳр чанд рӯз бошӣ, туро бинамоям. ногоҳ раиси он деҳа бемор шуд ва ҷон ба ҷонофарин супурд ва ӯро 4 зан буд. аз зани калонӣ ӯ 2 писар ва аз зани дуюмӣ ӯ 2 духтар дошт. зани сеюм ва чаҳорумӣ ӯро ҳеҷ фарзанд набуд. дар замон мурдаи раисро барои сӯзонидан берун карда буданд. ҳар 4 занаш низ аз ақиби он бо порчаҳои рангину тамом зевар печида ва худро бо зебу зиннат ороста ва чамбарҳои гул дар гардан овехта
ва қашқа дар байни абрувон ниҳода ва барги тамбул хӯрда ва мӯйҳоро парешон сохта баромаданд. ҳама мардуми қабилаҳояшон дар пойҳои эшон меафтоданд ва аз сӯхтан боздоштанӣ мешуданд. онҳо гуфтаи касеро қабул намекарданд. ҳотам наздик расида гуфт: эй парирӯён, ин чӣ равиш аст, ки шумоён аз сатр бесатр шудаед ва боз худҳоро дар оташ андохта месӯзонед? он занон қоҳ қоҳ дар ханда даромаданд ва гуфтанд: эй ҷавон, туро шарм намеояд, ки чашмони номаҳрами худро ба рӯи занони бегона меандозӣ ва ҳамаи моён мурдагонем. хидеванди моро аҷал дарёфт. чӣ мурувват аст, ки моён дар ин ҷо зинда бимонем ва доим дар фироқи ӯ ғамгин бошем. инчунин суханонро гуфта, зеварҳои худро аз гардан ҷудо карда гирифтанд ва чашмҳои худро пӯшонида бо ҳамроҳии мурдаи шавҳар дар даруни анбори ҳезум хоб рафтанд. ҳотам дид, ки яке аз он занон сари шавҳарро дар бағал гирифта, яке ба ҷониби рост нишаста, дигаре ба ҷониби чап нишаст ва яке пойҳои шавҳарро дар бағал гирифта бо завқи тамом бинишастанд. ҳотам дар дил гуфт: инҳо чӣ хоҳанд кард? дар замон рафта наздики он занон бинишаст. занону мардон гуфтанд: эй ҷавон, берун ой, акнун оташ мефурӯзем. ҳотам гуфт: берун нахоҳам шуд. мардумон гуфтанд: эй ҷавон, ин занон барои шавҳари худҳо месӯзанд. магар ту ба ин занон ошиқ шудаӣ? ҳотам гуфт: эй мардумон, шумоёнро ба ман чӣ кор? онҳо гуфтанд: акнун замон аз гардани моён соқит шуд. дар замон аз ҳар тараф оташ гузоштанд. ҳотам дар дил мегуфт: ин занон аз ин оташ ҳамин замон хоҳанд гурехт. он занон хандону шодон бар болои шавҳари худҳо мисли ҳезум сӯхта хокистар шуданд. ҳотам ба сурати он занон афсӯс мехӯрд ва бар вафодории онҳо таҳсину офарин мекард. вай аз он ҷо гашта ба хонаи он ҳинду омад. ҳинду гуфт: эй ҷавон, расми ин мулкро бо чашми худ дидӣ? ҳотам гуфт: оре. чанд рӯз дар хонаи он ҳинду ором гирифта, рӯзе аз он ҳинду рухсат хост. ҳинду гуфт: куҷо хоҳӣ рафт? ҳотам ҷавоб дод: ба ҷониби кӯҳи Нидо меравам. роҳи кӯҳи Нидо зиёда дур аст. ҳотам гуфт: аҳд кардам, ки аз роҳи худ барнагардам. алқисса ҳотам бо ҳинду видо карда ба ҷониби